Ассалому алейкум духтарако, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ман борумо получат кардам, яъне борумо мисол қабул карда гирифтам. 3 заказ доштам. Ин 3-таш заказ мекарди 5000 зиёд мешавад. Анами як стиральный порошок подарка буд. И стиральный порошок 500 рубл меистад. 5000 таки харид карди, аллакай стиральный порошок подарка буд. Гирифтам, мисол анами 3 чиза заказ кардам. Порошокка, яъне стиральный порошок хокаи ҷомашӯӣ мегӯем, ба тоҷикӣ карда гӯем агар кати подарка гирифтам аллакай. Ана иҷа спрей гирифтагиам и отдельно аллакай, и закази дигар. Ин спрей барои мӯи сар, мисол мӯи ки сар мерезанд, одамое ки риш надоранд, мисол барои ана ҳамоно, мисол одамое ки мӯи саршон бисёр мерезад, намин спрея истифода бурда мешавад духтаро. Ин бошад домашний салон, яъне домашний салон, мисол 4 намуд дорад. Ина мегирем мо, мисол румора домашний салонда, яъне салони хонагӣ мегӯем. Ана ҳамин кати мисол истифода бурда румора тоза мекунем. Ин доғи румора меравонад, боз мисол румора мулоими хушрӯ мекунад. Ба чорни точка дорем, мисол точкачаҳои сиёҳак дорем, ана ҳамура меравонад. Ина ози худохват бо мекушон нишон метиҳам. Ана ҳамин чизора духтаро заказ кардагиам. Ин бошадагай стикат маршин, яъне стикат маршин аста беҳтаринай. Инуш фейм, яъне атоми феймай, питательный кремуш, питательный кремуш аллакай заказ кардагиам. И барои худам заказ кардам, барои ин ки рӯҳам хушкай бениҳоят. Ин амира заказ кардам барои истифодабарӣ. Иш бошад агар кати барои маршина одамое ки мисол калон сол ҳастанд, ин амин абсолют, фирмаи абсолют беҳтаринай. Ана ҳамин барои маршина ҳастай духтаро. Метонем гирен, мисол одамое ки аллакай маршина доранд, истифода бурда метавонанд. Ана ҳамира беҳтаринай, шумота тавсия метиҳам духтаро. Ина ҳамин чизое ки буд ки мисол ма имрӯз харид кардагим. Иш бошад инам питательный крем да меравад. Рӯтона чиққа хушрӯи мулоим мекуна. Як вай эссенсия дорад. Эссенсия ҳозир айни ҳол продажада нестай духтаро. И моҳои майда продажада мешавад. Иш питательный яъне ҳастай. Мо метонем истифода барем духтаро. Гидросияния беҳтарин кремай. Рӯро чиққа мулоими хушрӯ мекунад духтарако. Тавсиятон метиҳам. Намин аст ҳозирашда мисол харидем мо. Боз мекушоям, шумо да нишон метиҳам чӣ хеле аста. Ина спрейш мисол мекушоем духтарако. Инаҳа спрей аз фирмаи Атоми. Камтарак безебтарак нишон дода истай. На пештар нишон тиҳам. Инаҳа спрей астай барои мӯи сар духтаро. Калпачокша мегирем, баъд мисол истифодаш мебарем. Мӯи ман бисёр мерезад, барои ха гирифтам. Шампунша гирифтагӣ будам, шампуна истифода бурда истам. Бо спреяш гуфтам беҳтаринай, спрея гирифтам барои истифода бари духтарако. Инаҳа ҳастай, ина ҳамин спрей. Бёнака ира мекушоем 4 этапкара. Ро камтаро қиб кунам. Ина духтаро. Бинед чӣ ха коробкашам хушрӯ упаковка кардагиам. Худи кремам чӣ қа ваяй наборуш. На духтарако. Бинед чӣ қадар ваяй. Фирмаш неки беҳтаринай. Ҳоҷи вайша мегирам. На ҳаминай духтаро. Бинед чӣ қа коробкашам хушрӯ кардагиам. На бо ваяш ҳастай, китобчаш ҳастай ки мисол чӣ хел мо амира метонем истифода мебарем. Чӣ хел кадомша якум неки идаиҷа нависондагия бо корейски нависондагия. Мисол аллакай маълумаира бине якум кадомша истифода бурдан дар курай. Дуюм, сеюм, чорум. Ина ҳамаш гуфта шудагия дар инҷа духтарако. Чӣ хел истифода бурданша. Бо видеоҳош ҳастай мемонум, мисол метонем истифода барем. Ина ҳамина мисол мо иншоаллоҳ кати истифода мебарем. Беҳтариной. Метонем худтон дар хона истифода барем. Накна духтаракоира мекушоем. Томи гидросияния кремуш. На духтарако. Чиқа қутучашам аҷоиботи хушрӯай. Наҳа ҳоли моира истифода набурдагием духтаро. Мекушом боли нишон метиҳам чӣ хелай дарунаш.
на стикат маршин дхтаро мекшуем. Դեն մեբրորեն ստիֆոդաշ մի բարեն չխարուրա մարշինկոշ հագում եկնա դխտարո